Дуруд ба якое ки шумо, мухлисони барномаи «Лазиз» бо Отахони Алоуддин, нафароне ки бисёр дӯст медоранд хӯрокҳои бисёр бомаззаро, хӯрокҳои лазизро. Ва имрӯз даъват намудем ба меҳмонии барномаи «Лазиз» меҳмон аз Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, майори милитсия Саида Сафарзода. Хуш омадед ба меҳмонии барномаи мо ва бисёр шод ҳастем, ки имрӯз бо шумо вохӯрдем. Бисёр барои мо ҷолиб аст, ки нафароне ки низомӣ ҳастанд, чӣ хӯрок, кадом хӯрокҳоро бисёр истеъмол мекунанду дӯст медоранду ва чӣ гуна хӯрок омода мекунанд. Ташаккури зиёд барои ки ба барноматон даъват кардед. Имрӯз мо тасмим гирифтем, ки хӯриши генералро омода кунем. Нафароне ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият мекунанд, хӯрокашон ба худашонам мувофиқат мекунад, яъне хӯриши генерал. Бале. Генерал. Хӯриши мо ном дорад «Генерал». Хуб, хӯриш «Генерал» ном дорад. Ба мо чӣ лозим мешавад барои хӯриш? Мебинам, дар инҷо сабзавотҳо. Дар хӯриши мо лаблабу, лаблабу, сабзӣ, картошка, гӯшти обпаз. Гӯшти обпаз. Аллакай мо ҳама ина обпаз кардем пеш аз оғози. Бале. Панир, майонез. Майонез, помидор, бодринг, пиёз лозим намешавад? Не. Пас сирпиёз. Сирпиёз дар кор мешавад. Сирпиёз. Хуб, биёед, оғоз кунем. Биёед. Оғоз мекунем. Биёед, аввал картошка ва сабзиро пӯст кунем, лаблабро охир пӯст кунем, дастомон сурх мешавад. Картошка аз шумо ва манам ба шумо кӯмак расонам. Майлаш, пӯст мекунем якҷоя. Якҷоя пӯст. Хуб, аз суоли анъанавӣ оғоз мекунем, ки чӣ гуна шуд, ки шумо аз хурдӣ буд, яъне шавқ доштан ба ин касб? Албатта, агар ки ба ин касб шавқу рағбат надошта бошӣ, кору фаъолият кардан ба душвориҳояш бисёр мушкил аст, бале. Тобовар оварда наметавонӣ, агар дӯст надорӣ касб. Дӯст надорӣ, шавқу рағбат набошад. Албатта, шавқу рағбати ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кору фаъолият намудан аз хурдӣ буд. Ҳамун либоси низомиро ба бар кардан, боз барои қадам задан, қадам задану дар мусиқии, мисол, низомӣ. Бале, бале. Марш, яъне. Ҳамон амру фармонҳое, ки аз ҷониби роҳбарият мешавад, ба ҳамаи онҳо итоат кардан, ин ҳамаш як ифтихор аст барои ҳар як зан. Ва медонед, бисёр барои мардҳо душвор аст, барои занҳо ҳам фикр мекунем, ки дучанд душвортар аст, яъне шабҳо, яъне дер ба хона омадану то аз субҳ, мисол, аз барвақт рафтан. Бале, барвақт аз хоб хеста рафтану ва дар ин ҷо агар оиладор бошӣ, бо фарзандора нигоҳубин. Нигоҳубини фарзандон бисёртар дар дӯши занҳо аст. Бале. Вақте ки кори худро сидқан дӯст медорӣ, албатта, ин мушкилиҳоро ба ҳамаш вақт ҷудо кардан. Ҷудо мекунӣ, лекин имрӯзҳо роҳбарияти давлати мо, хушбахтона, роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ нисбати занҳо бисёр як аҳамияти бисёр хос. Аҳамияти хос, ҷиддӣ медиҳану сабукиҳоро ҳам, гӯем, нисбат ба мардҳо як бартарӣ дар кору фаъолият ҳаст. Бале, масалан, ҳаст, мешавад ҳолатҳои пурзӯри хизмат, ҳолатҳои казармавӣ. Дар он ҷо мардҳо агар шабонарӯзӣ хизмат кунанд, занҳо ба мисли ҳаррӯза аз соати ҳамон 8 то 5 метавонанд кору фаъолият кунанд. Шавҳари шумо низомӣ аст, хато накунам? Бале, бале, шавҳари ман дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кору фаъолият мекунанд, бале. Беҳтарин. Хуб, картошкаро, бинандагони гиромӣ, чанд то ба мо картошка дар инҷо? Ду, чор, шаш, шаш дона картошкаро гирифтем. Картошка ҷӯшонида, яъне пӯст кардему. Ҳа, чикор кунем акнун? Сабзиҳоро пӯст мекунем. Сабзиҳо. Сабзиҳоро, бинандагони гиромӣ, мо дар об ҷӯшонидем ва ҳамаш барои хӯриш. Марҳамат, барои гирифта. Падари шумо, модари шумо, хонагиҳои шумо умуман зид набуданд барои он ки шумо интихоб кардед ҳамин касбро? Не, падару модари ман дар интихоби касб, албатта, ки маро дастгирӣ карданд. Дастгирӣ карданд. Бале, бале. Таҳсил дар куҷо буд? Дар Донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон таҳсил кардам, дар факултети филология, ихтисоси Рӯзноманигор. Рӯзноманигор. Бале. Барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилиро шумо ҳамчун ровӣ будед дар Бале, бале, бештар ровии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ будам. Медонам, ки фаъолият карда истодаед дар Академияи Вазорати корҳои дохилӣ имрӯз. Бале, айни ҳол дар сардори маркази матбуоти Академияи Вазорати корҳои дохилӣ шуда кору фаъолият менамоям. Беҳтарин. Академияи Вазорати корҳои дохилӣ ин ягона муассисаи таълимии низомӣ мебошад дар кишвар, ки кадрҳои баландихтисосро барои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, барои мақомоти корҳои дохилӣ омода менамояд. Нақши Академияи Вазорати корҳои дохилӣ дар тайёр намудани кадрҳои баландихтисос барои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бисёр калон аст. Бисёр. Бале. Донишҷӯе, ки хатм мекунанд онҷоро, бисёр як омода ҳастанд барои кор, барои фаъолият. Албатта, бо аз донишгоҳ, яъне мактаби мардонагӣ ҳам мегӯянд академияро, чунки 80 фоизи кормандони мақомоти корҳои дохилиро маҳз хатмкунандагони ана ҳамин Академияи Вазорати корҳои дохилӣ ташкил медиҳад. Беҳтарин, беҳтарин. Таҳсил намудаед дар шӯъбаи рӯзноманигорӣ дар Донишгоҳи давлатии славянӣ ва баъд аз хатм, яъне тавсияи кӣ буд, ки маҳз ҳамчун рӯзноманигор дар Вазорати корҳои дохилӣ фаъолият кунед? Рости гап, тавсия, идея идеяи худам буд. Ман аз аввал мехостам дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кору фаъолият кардан ва Яъне аз куҷо фаҳмидед, ки дар он ҷо ҳам ҳамон барномаи пештар, барномаи «Сипар» буд. «Сипар» буд, бале. «Сипар» буд. Ҳамонҷа барномаи криминалӣ, ҳар як хабару гузоришҳои ҷиноятиро тамошо мекардем. Ман ки рӯзноманигор будам, аз ҳамон ҷо идея доштам, ки мехоҳам дар ҳамин маркази матбуот кору фаъолият кунам, бисёр хуб мешуд. Бисёр хуб. Ва имрӯз духтаронам таҳсил мекунанд дар Бале, бале, имрӯзҳо, солҳои охир бисёр ба назар мерасад, бисёр шудааст, ки духтарону Яъне занои занон. Бисёр, чӣ мегӯянд, шавқу рағбаташон, нигоҳашон зиёдтар аст. Нисбат ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ Зиёдтар аст. Зиёдтар шуданд. Беҳтарин. Хуб, бинандагони гиромӣ, ва ёдовар мешавем, ки имрӯз омода мекунем ҳамроҳи Саида Сафарзода, майори милитсия, хӯриши генерал. Беҳтарин. Чор дона кифоя аст. Бале. Чорто сабзӣ кифоя аст, бинандагони азиз. Акнун биёед, лаблабуро пӯст мекунем. Лаблабуам чор дона лозим аст ё ин ки Ду дона ба мо. Дуто кифоя аст. Бале, ҳамон дар қабати охираш ба мо лаблабу лозим аст. Пӯст мекунем аввал, баъд аз турбтарошак мегузаронем. Биёед, акнун суҳбат кунем. Имрӯз шумо соҳиби се фарзанд ҳастед. Бале, шукри Худо. Се фарзанд. Фарзандо бисёртар шавқ доранд, завқ доранд ба ҳамин касб, намехоҳанд, ки мисол мисли шумо дар Вазорати корҳои дохилӣ, яъне милитсия шуда фаъолият кунанд, кор кунанд? Албатта, онҳо ҳоли хурд ҳастанд, дар мактаби миёна таҳсил мекунанд, лекин вақте мебинанд, ки ман ягон вақт ба либоси низомӣ ба хона бармегардам. Яъне модарашона баъзан вақт дар, чӣ мегӯянд, шабакаҳои телевизион мебинанд. Ё ин ки бо либоси низомӣ ба хона бармегардам, мебинанд, албатта, ҳавас мехӯранд, мегӯянд, ки мо калон шавем, ба мисли модарам милиса мешавем. Хай, ҳозир хурд ҳастанд, калон шаванд, тасмимашон иваз нашавад, албатта, ман дастгирӣ мекунам. Бисёр. Ва медонам, ки аз дар шабакаи иҷтимоӣ, яъне ҳамун сайти инстаграмии худатон, як навореро, чӣ мегӯям, вориди ҳамунҷа карда будед, ки доир ба интихоби ҳамин духтарони худамон, мисол, ҳамин хел буд сюжети он ҷо, ки як духтаре аз деҳа мехоҳад, ки аз хурдӣ, яъне Орзу дорад, ки корманди мақомоти ҳуқуқ шавад, ҳеҷ кас боварӣ надорад. Бале, бале, ин як Ин идея аз куҷо буд? Якҷоя бо ҳамроҳи роҳбарият ин масъала пеш омад ва мо хостем, ки мо дар якҷоягӣ бо Вазорати корҳои дохилӣ, бо Шӯрои занони Вазорати корҳои дохилӣ як нақша дорем, ки ҳамасола ба деҳот рафта, дар бораи фаъолияти академия барои ҷалби духтарони деҳот Махсусан барои духтарон. Бале, барои ҷалби духтарони деҳот ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ба мақомоти корҳои дохилӣ мо корҳои профилактик мегузаронем, бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем, дар бораи фаъолияти академия, фаъолияти милитсия маълумот медиҳем. Бале. Баъд дар асоси ҳамин филмро, ҳамин роликро омода кардем. Беҳтарин ва бисёр ҳам дар сатҳи олӣ аст он навор, ман дидам. Ва медонед, як суол дорам: оилаи шумо оилаи низомӣ аст, яъне ҳам шавҳари шумо корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳам худи шумо. Яъне дар оила чӣ гуна аст ҳамун фазои хона, ки мисол ман бо калом низомӣ, ки баъзан вақт, медонед, бинандагони гиромӣ, кормандони милитсия, кормандони Вазорати корҳои дохилӣ, умуман Вазорати корҳои дохилӣ бисёр ҳамсӯҳбат шудаам, бародарони манам фаъолият мекунанд, бисёр як шӯхтабиатанд онҳо. Вақте ки суҳбат мекунӣ бо онҳо, як шӯхиҳое доранд, як мисол суханҳое, новобаста аз вазифаи онҳо, новобаста аз коре ки онҳо бисёр бояд ҷиддӣ бошанд, ҳамаашон хеле гапҳои бисёр, чӣ мегӯянд. Шӯхтабиат. Бале. Хайр, кормандони милитсия медонанд, дар куҷо чӣ хел рафтор кунанд, бо кӣ шӯхӣ кунанд, бо кӣ ҷиддӣ гап зананд. Беҳтарин. Чӣ хел аст ҳамун фазои хонадони шумо? Яъне вориди хона мешавиду? Акун кор албатта ҷиддиятро талаб мекунад, лекин хона, оила, фазои оила ин як фазои худашро дорад. Вақте ки мо аз кор ба хона бармегардем, ҳамаи ҳамун проблемаҳое, ки дар кор мешавад, ҷиддият, ҳамаи онҳоро мемонем як тарафу, боз ба боз оила. Боз оила, боз модар мешавем, боз меҳрубон мешавем. Беҳтарин. Ҳамин хел. Яъне ҳамин хел аст фазои хона, яъне ҳамун хел фазое, ки бояд меҳрубонӣ бошад дар он, яъне хурсандӣ бошад, ханда бошад. Бале, бале. Беҳтарин. Акнун гӯшт, бинандагони гиромӣ, навбат ба гӯшт расид. Гуфтед, ки шумо фаъолият мекунед дар маркази матбуот. Маркази матбуот. Бале. Чӣ гуна аст унҷо, чӣ корҳо аст? Дар маркази матбуот, чӣ хеле ки медонед, тамоми фаъолияти академияро пурра дар шабакаҳои чӣ иҷтимоӣ бошад, чӣ шабакаҳои телевизионӣ бошад, чӣ дар газетау. Чӣ дар газетау, ана ҳамун бисёр мо бо шабакаҳои телевизиониам ҳамкориҳои зич дорем. Ҳамаи онҳоро маркази матбуот албатта инъикос мекунаду муаррифӣ мекунад. Яъне ҳамаи он хабарҳое. Хабару чорабиниҳои илмию фарҳангӣ, ки дар он ҷо баргузор мегардад, тариқи маркази матбуот инъикос мегардад. Мо сомонаи расмии худамонро дорем, ки дар он ҷо ҳамаи хабару гузоришҳову чӣ гуна, мисол, дохил шудан ба академияи Вазорати корҳои дохилӣ, чӣ маълумоте ки, мисол, шаҳрвандон мехоҳанд дар бораи академия гиранд, метавонанд аз сомонаи расмии мо пайдо кунанд. Фаъолияти ҳамарӯза дар он ҷо нашр мешавад. Мо газетаи академии худро дорем, «Набзи милитсия», ки дар тобеияти маркази матбуот мебошад. Боз радиои дохилии худро дорем. Яъне радио ҳам аст? Бале, радиои дохилӣ дорем, фаъолият мекунад. Аз ҷониби курсантони фаъол, аз ҷониби афсарони фаъол ҳамарӯза дар радиои дохилӣ низ онҳо баромад мекунанд. Баромад мекунанд, беҳтарин. Яъне ҳамин хел корҳо аст, яъне аз чӣ ҳам радио ҳам аст, ҳам ҳамкориҳо бо сомонаҳо, бале, ҳамкориҳо бо шабакаҳои давлатӣ. Бале, бале. Беҳтарин. Ана мо гӯштам ҳамин хел бо чор қисма, чор кунҷа бояд бошад, чоркунҷа, майдатар. Майдатарам кунем, бисёр хуб мешавад. Шавҳари шумо дар куҷо фаъолият мекунад? Шавҳари ман дар дастаи таъиноти махсус, дар он ҷо кор фаъолият мекунад. Онҳо ҳам низомӣ ҳастанд. Низомӣ, яъне шумо майор, он касам майор? Не, вай кас капитан ҳастанд. Капитан? Бале, рутба қати ман баландтар. Баландтар. Ва ин хуб аст, фикр мекунам, вақте ки Бале, бале. агар бо либоси низомӣ бошед. Вай бояд субординатсия риоя кунад. Бале, беҳтарин. Яъне ҳамин хел вақтҳоам шудааст, мисол, ягон вақте ки ҳамчун бо шӯхӣ, яъне муносибатҳо ҳамин хел бо шӯхӣ бошад? Акун бо шӯхӣ бошад, дар ҳамаи оила зан калон аст. Бо шӯхӣ гирем. Беҳтарин, бо шӯхӣ агар. Бо шӯхӣ гирем. Не, мо менталитети мардуми тоҷики мо ҳама вақт эҳтироми шавҳарро ба ҷо меорад, навобаста аз оне ки рутбаи ман майор асту генерал асту. Бале, шавҳар шавҳар аст, бояд ҳурмату эҳтиромашро ба ҷо биёрем. Беҳтарин. Хуб, ана акнун Гӯштам гуфтем, ки гӯшта дар ду қабат мемонем. Қабати аввал ва қабати дуюм. Қабати дуюм, баъд аз боло дуюм. Беҳтарин. Хоб, фақат аз турб тарошидан мондааст, тамом, ҳамин қадр. Бале, баъд ороиш медиҳем болояшро. Болояшро бо анор. Бо анор, бо майонез, бале. Анор ва майонез. Хуб, беҳтарин. Хуб, бо ҳамон нафароне, ки мехоҳанд, ки мисол интихоб кардан аллакай ҳамин касбро, касби, яъне дар ҳифзи ҳуқуқ фаъолият кардан, чӣ тавсия медиҳед, ҳамчун нафаре, ки бисёр таҷриба дорад? Шахсоне, ки мехоҳанд дар оянда дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, дар мақомоти корҳои дохилӣ кору фаъолият кунанд, албатта, ин касб далерию шуҷоиро талаб мекунад. Бояд ҳушёр бошад, бояд бо тамкин бошад, ба ҳамаи он казармаву аллакай омода бошад. Пеш аз ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ рафтан бояд аллакай донад, ки ба куҷо меравад ва ба душвориҳое, ки метавонад пеш биёяд, бояд ба онҳо омода бошад. Албатта, ки агар шахсоне, ки Академияи Вазорати корҳои дохилиро хатм карда бошанд, онҳо аз ҳамаи чи бохабар ҳастанд, онҳоро тайёр мекунанд. Аллакай дар ҳамон мактаби милитсиягӣ, мактабе, ки бисёр, чӣ мегӯям, талаб мекунад аз ту ҳам далерӣ, ҳам зиракӣ, ҳам зирак будан, яъне, ва ҳам тоб овардан ба ҳамаи он душвориҳое, ки метавонад рӯбарӯ шавад бо. Бале, беҳтарин. Хуб, ана ман гӯштам ҳамин хел қариб ки тамом кардам. Хуб, ина кӣ ба шумо тавсия дод ҳамин хӯришро омода кардан дар барномаи мо? Ин хӯришро ман худам бисёр дӯст медорам. Дар ҳар як идҳо Яъне омода мекунед? Омода мекунам дар хонаам, бале. Бисёр дӯст медоранд оилаи мо ин хӯришро, барои ҳамин маҳз ҳамин хӯришро хостам, ки омода кунам, бале. Беҳтарин. Сабзӣ, сабзӣ ё ин ки гӯшт? Гӯшт. Дар қабати дуюм гӯшт меравад. Яъне аз шуморо гирем, дар ин қабат, баъд аз қабати дигар бо аз шуморо мегирем. Агар камӣ кунам, боз дар ин ҷо дорем. Майлаш, сергӯшт кунем, а? Бале, ҳамин генерало сергӯшт. Беҳтарин. Чӣ тавсия медидед, агар бо Саидаи 18-сола вомехӯрдед? Ба ӯ чӣ тавсия медидед, чӣ суҳбат мекардед? Ин номумкин асту. Хайр, тасаввур мекунем. Хайр, чизе, ки дар зиндагӣ мешавад, албатта, зиндагӣ бепастию баландӣ намешавад, лекин ман аз зиндагии худ розиам. Чӣ тавсия медидед? Ман тавсия медодам, хай, бисёртар забонҳоро меомӯхтанд. Дар давраи ҷавонӣ боз омӯхтани забонҳо бисёр хуб аст. Бисёр хуб аст. Тез вақте оиладор мешавӣ, фарзанддор мешавӣ, вақт кам мешавад, ки Ва боз кор аст дар ин ҷо. Бале, боз бар замин кору фаъолият аст. Забонҳоро бисёртар меомӯхтам. Яъне забон. Забон меомӯхтам, бале. Хуб, барои чи ин савол? Барое ки, яъне ки нафаре, ки таҷрибадор аст аллакай дар зиндагӣ, вақте ки мисол гуфтем, ки ҳам барои ҳам тавсияи шумо, ҳам барои ҷавононам мешавад дар ин ҷо, барое ки бисёр забон омӯхтан гуфтед, ба ӯ ҳамин хеле тавсия медидам. Ин яъне ба мо ҳам ҳаст, ба мо ҳам, ба ҷавонон ҳам ҳаст, ки бисёр омӯхтани забон, омӯхтани, яъне касбу омӯхтани ҳар гуна забонҳои хориҷӣ бисёр фоида дорад, ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар оянда бисёр кӯмак мерасонад ба шумо дар муошират, дар кор, дар фаъолият, ҳама ҷиҳата. Қариб дар ҳамаи кору фаъолият донистани забон хуб аст. Беҳтарин. Хуб, сабзӣ, сабзӣ чанд дона? Ина боз дуқабатӣ мекунем ҳамихел? Не, ин аз ҳамон шахс. Мо тасмим гирифтем, ки як қабат кунем. Бале, як қабат, бале. Агар хоҳанд, ки баландтар биёяд, метавонанд ду қабат кунанд. Ин аз хоҳиши ҳамон шахс вобастагӣ дорад. Вобастагӣ дорад. Бале. Беҳтарин. Хуб, ва бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, номи хӯриши имрӯзаи мо генерал аст, генерал. Ва меҳмони имрӯзаи мо ҳам корманди Вазорати корҳои дохилӣ Саида Сафарзода аст, майори милитсия, зан, бисёр Зани шуҷоъ, зане ки хизмат мекунад ба давлат, ба ватани хеш ва барои тинҷиву оромии кишвари мо, барои тинҷ барномаҳои худа гузаронидан, барои тинҷ рафтан ба донишгоҳ, донишкада, тинҷ аз он ҷо баргаштан, чӣ рӯз бошад, чӣ шаб бошад, бисёр саҳми арзанда доранд. Дар мақомоти корҳои дохилӣ буданд ва ҳастанд нафароне, ки барои тинҷиву оромии кишвар, барое ки модарони мо, барое ки духтар, ҳамаи мо озодона кору фаъолият кунем, барое ки мо ҳар шаб ба роҳат хоб кунем, ҷони худро аз даст доданд ва медиҳанд. Ман боварӣ дорам, ки ҳар як корманди мақомоти корҳои дохилӣ нангу номуси дорад, ки ватанро ҳифз кунад, ва барои ҳамин маҳз ба мақомоти корҳои дохилӣ ба кору фаъолият шурӯъ намудааст. Саломат бошед. Аз болои сабзӣ ман ду дона сирпиёзро майда кардам, ба болои он рехтам ва майонезро истифода мебарем. Майонез ина дар ҳар қабат бояд майонез кунем ё ин ки? Бале, шахсоне ки, ман майонезро на он қадар на он қадар дӯст медорам, барои ҳамин дар ду се қабат як бор мекунам. Шахсоне ки агар майонез дӯстдор ҳастанд, метавонанд баъди ҳар як қабат майонезро истифода баранд. Ва гуфтед, ки анор бояд бошад. Анор барои ороиш лозим аст. Хуб, биёед, ман анорро тоза кардан мегирам. Майлаш, бисёр хуб мешуд. Бале, як дона анор ё ин ки дуто? Як дона анор бошад. Кифоя аст. Ва суҳбат кардем дар бораи таъсис ёфтани маркази матбуот. Аз аввал буд дар вазорат ё ин ки? Бале, аз рӯзҳои аввале ки Вазорати корҳои дохилӣ будааст, маркази матбуот фаъолият мекард. Пештар Ахбори Вазорати корҳои дохилӣ ҳамчун барномаи «Сипар». Бале, «Сипар» буд. Бале, «Сипар» буд пештар, бо номи «Сипар». Баъдан тағйиру иловаҳо ворид шуду барномаро Ахбори Вазорати корҳои дохилӣ гузоштем. Вақте ки омадед, ҳамчун хостед ҳамчун ровӣ фаъолият кардан дар маркази матбуот ва ҳамчун дар барномаи Ахбори Вазорати корҳои дохилӣ, унҷо чӣ хел буд интихоб, чӣ хел шуд яъне? Интихоб, гуфтам ку, вақте ки орзу доштам, ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор кунаму дар самте ки таҳсил мекардам, рӯзноманигорӣ буд, ҳамин маркази матбуот рост меомад, ки бояд дар он ҷо кору фаъолият кунам. Хайр, рафтам, собеседование гузаштам, суҳбат. Яъне суҳбат. Бале, суҳбат гузаштам ва аз суҳбати онҳо ба кор қабул карданд, баъди суҳбат маро. Бисёр буд нафароне, ки мехостанд, ё ин ки на? Бале, унҷо як кастинги калон шуда буд, ки барои он барнома мехостанд интихоб кунанд. Зиёд духтарон? Бале, зиёд духтарон буданд, аз мақомоти корҳои дохилиам буданд. Ва гуфтед, ки боз ба ғайр аз фаъолият намудан дар, яъне таҳсил намудан дар Донишгоҳи славянӣ дар шӯъбаи рӯзноманигорӣ, боз як дар академия таҳсил кардаед? Маълумоти дуюм. Маълумот дуюм доред, бале. Дар Академияи идоракунӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар факултети идораи давлат ва ҳуқуқ, яъне самти ҳуқуқшиносӣ таҳсил кардам ва соли гузашта онро бо муваффақият хатм намудам. Дар академия фаъолият кардед? Дар Академияи идоракунӣ. Идоракунӣ давлат. Бале. Беҳтарин. Дар Академияи Вазорати корҳои дохилӣ, дар он ҷо боз фақат як ихтисос аст? Не, дар Академияи Вазорати корҳои дохилӣ шаш факултет ҳаст. Шаш факултет. Шаш факултет. Кадом, кадомҳо? Факултети як ин факултети роҳбарикунанда мебошад. Дар он ҷо роҳбарони раёсату шӯъбаҳо фаъолият мекунанду таҳсил менамоянд. Факултети ду, факултети рақами ду, ин факултети асосии Академияи Вазорати корҳои дохилӣ мебошад, ки ҳамун курсантонро бо ихтисоси ҳуқуқшинос тайёр мекунаду хатм мекунанд. Факултети рақами се факултети ғоибонаи Академияи Вазорати корҳои дохилӣ мебошад, ки факултети ғоибонаи мо аз дигар донишгоҳҳо чӣ фарқ дорад? Дар факултети ғоибонаи мо танҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ метавонанд таҳсил кунанд. Танҳо кормандон, нафаре ки аллакай фаъолият мекунад дар дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бале. Шаҳрвандон наметавонанд, ки дар шӯъбаи ғоибонаи мо таҳсил намоянд. Беҳтарин. Факултети рақами 4 академия бошад, дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд қарор дорад, ки дар он ҷо низ мо курсантонро қабул мекунем бо ихтисоси ҳуқуқшинос, албатта. Дар он ҷо академия аст ё ин коллеҷ? Дар он ҷо як факултети филиал, филиали академия аст, бале. Дар шаҳри Хуҷанд. Дар шаҳри Хуҷанд. Ҳамасола чӣ қадар донишҷӯ дохил мешавад? Дар зиёд ҳастанд? Албатта, ки шуморааш хело зиёд аст ва танҳо ҳамун шахсоне, ки бисёр шавқу рағбат доранд, дониши хуб доранд, аз ҷиҳати ҷисмонӣ обу тоб ёфта ҳастанд, онҳо қабул мешаванд. Яъне ки имтиҳонҳои ҳам хаттӣ, ҳам ҷисмонӣ? Бале, бале, имтиҳонҳои аввали мо ин аввал аз тарбияи ҷисмонӣ ҳаст, барое ки корманди милитсия бояд аз ҷиҳати ҷисмонӣ обу тоб ёфта бошаду тавонад, ки Беҳтарин, тавонад ки ҷинояткорро дастгир ҷинояткорро дастгир кунад. Беҳтарин, саломат бошед. Хуб, мана анорро михел дона карда истодаам. Бинандагони гиромӣ, акнун мегузарем ба қисми ороиш. Бале, ороиш. Ороишро бо чӣ мекунем? Бо майонез ва анор. Бо анор, бале. Ина баъд чӣ хел аст қулайтар хӯрдан? Бо омехта кардан ё ин ки ҳамин хел хӯрдан? Қабат қабат. Қабат қабат хӯрдан. Бале, қабат хӯрдан ҳар якташ. Ина мо мегузорем, ягон соат меистад. Ҳамон ҳар як Баъд ним соат истад, а? Бале. Маззаи ҳамон ҳамаи сабзавотҳо ба якдигараш мерасад, бисёр болаззат мешавад. Бисёр қулай аст ҳамин ороиш додан бо ин гуна асбоб. Бале. Ва мегузарем, бинандагони гиромӣ, оро додан бо донаҳои анор. Чӣ қадар фикр мекунам зиёд бошад, ҳамон қадар хӯриша бомазза мекунад ин анор. Чӣ бо чормағз анор бисёр як мувофиқати хуб дорад ва дар ҳамаи хӯришҳо фикр мекунам, ки ҳамин хӯриша зинда мегардонад ва таъмаш бисёр аҷоиб мешавад. Таъми алоҳида мебахшад анору. Гуфтед шумо, ман ҳам чормағзро бисёр истифода мебарам дар хӯришҳо. Таъми бисёр аҷоиб дорад. Аҷоиб дорад, бале. Хуб, бинандагони гиромӣ, хӯриши мо ҳам омода шуд ва бисёр гуфтем, ки номаш генерал аст ин хӯрише, ки имрӯз омода кардем, ва вақти чашиданаш, вақти фаҳмиданаш, вақти маззааша дарк карданам расид. Манам мегирам. Саломат бошед. Ва ин хӯриш ном дорад. Фикр медонед, барои чӣ генерал ном дорад? Барои он ки ду қабат дар ин ҷо гӯшт аст, гӯшт. Барои ҳамин хӯриш генерал ном дорад. Бисёр бомазза аст. Чаре ки гуфтед, ки медонам, ки бисёр чӣ мегӯянд, дар ҳаяҷон будед, ки чӣ гуна мешавад маззааш, ва дар ниҳоят бениҳоят бомазза аст ин хӯриш. Саломат бошед. Ва ин хӯриша беист бояд истеъмол кунем, бинандагони гиромӣ. Бисёр миннатдор ҳастем аз шумо, ки имрӯз иштирок кардед дар барномаи мо ва ин гуна хӯриши бисёр бомазза омода кардед ва вақти худро ҷудо намудед, ки медонам, ки бисёр вақтатон танг аст. Фаъолияти шумо, кори шумо, яъне касби шумо ҳамина талаб мекунад, ки бисёр бо чӣ хеле ки гуфтед, бо душвориҳои худа дорад ҳамаи касб, ва ин касбам бисёр ҳам барои зан, яъне фаъолият кардан дар Вазорати корҳои дохилӣ, умуман ҳифзи ҳуқуқ занҳои тоҷики мо, бинандагони гиромӣ, хел дар сафи мардҳо истода, бо чӣ мегӯянд, бо як нерӯи тоза, бо як қуввае, ки занои тоҷик доранд, рост истода ба ватани хеш хизмат мекунанд. Ва бинед, ҳам ба ин нигоҳ накарда, бисёр як хӯришҳо, хӯрокҳои болаззат, фикр мекунам, омода мекунед ва имрӯз шоҳиди онам гаштем. Саломат бошед. Ва чӣ таманниё доред барои бинандагони мо? Ба тамоми ҳамватанони гиромӣ зиндагии осудаву ором таманно дорам. Бигзор кишвари азизамон ҳамавақт мисли имрӯз тинҷу ором бошад ва зери осмони софу беғубор мо умр ба сар барем. Саломат бошед. Ба шумо ҳам муваффақият мехоҳам дар фаъолияти шумо, дар касби шумо, дар кори шумо, дар хонадони шумо. Ва аз фурсати муносиб истифода бурда, ба тамоми мухлисони барномаи лазиз таманнои онро дорам, ки мехоҳам ҳамеша хонадони онҳо, оилаи онҳо ҳамеша хушбахт бошаду дар фазои хонадонашон аз нафас кашидан таъби кас болида шавад ва ҳамихе дастархони пур аз файзу пур аз баракат дошта бошанд ва хӯрокҳои болаззат истеъмол кунанд. Бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.